ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. имрӯз духтаро аллакай ма пагаш видео снимат кардистам. бибинед духтаро чӣ қадр боду ҳавои хушрӯ кардаи имрӯз, чӣ қадр боду ҳавои хушрӯ кардаи. ҳозир ма қати кӯдако я берун мебурем, камтар прогулка мекунем гирди дом, бо меоем. дар тарафҳои шумо чӣ гапай духтаро, чӣ кор кардесте? монда нашидем дар хона шита бовар кунем хе монда шидем, мегем тез иҷозатиам беру бурӯи бигарди, фақат гирди дом да мегарди, тамом, дига ҳеҷ ҷо намебуроӣ. бибинед духтаро, ин саҳар камтар борон борид, некем ҳавора бинед чӣ қадр соф шидагиай. аллакай мода соат 4 шидистай. инҷа духтаро ма барои бегаҳ камтар чӣ кардам? капуста майда кардам, об андохтам, тарш кардагим ҳозирашда. якта сабзира ай тёрка мегзаронам, қати як дона пиёзи дига сирх мекунам, дарунашда якҷоя мекунам, тухм дута сета тухм якҷоя мекунам, намак мирч меандозам, дар сковородка мепазам, ранги пирог барӣ мешавад духтаро. иҷа боша духтаро, ма хомшӯрбо тайёр кардистам барои бегаҳ. дута гӯшта андохтам, хомшӯрбо тайёр кардистам. мерем ҳозир берем мерем. инҷа духтаро гӯшташ пухтестай, якта сабзира майда кардам андохтам, ҳозир мепаза меҷӯша. гӯшташо чӣ мекунам? картошка меандозам, мирч меандозам, зелен меандозам ҳамаша. духтаро ма берун омадем, қати кӯдакои қа прогулка кардем, 1 соат зиёд прогулка кардем, омадем. ака пироги гуфтаги ман тайёр мекунам. 3 дона тухма шикастам, дар дуруш чира пиёза қати сабзи ма чӣ карда будам, сирх карда будам, дар дуруи капуста андохтам, якҷоя мекунам, ҳозир тайёр мекунам. иҷа боша шӯрбои ма тайёр шудистай. хомшӯрбо, картошкашам андохтам, пиёзшам андохтам, ҳамаша. шомда 1 соати дига монда буд.
Духтаро, шурбои мо тайёр шид. Иҷа боша духтаро, запеканкаи мо тайёр шид. Духтаро, нумка тайёр шид. Шумоам ҳатман тайёр кунед. То видеои оянда. Худованд нигаҳбон бошад.